ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир оғоз мекунем видеои навбатиро аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, дуюм рядида чандум дуконед? 217 дукон. метавонед биёед. анами хел либосои арӯсӣ доранд, беҳад интихобшон зиёдай. якта ба якта нархоша ман барои шумо мефаҳмонам. ҳам дастдӯз доранд, ҳам компютера попур, ҳам хеле арӯсиё ҳаст. метавонед интихоб кунед. арзон ҳам ҳаст, мисол камакак нархи фасоношам ҳаст. марҳамат, ози ман шинос мекунам якта ба якта. анамин комплект чанд пул? комплект 1500 сомон. 1500 сомон. И дастдӯзай? И поприяй. то охири видеора бинед, ҳаминора дастдӯзшам ҳастай ва ям нишон метим. Ида чӣ дора? Кирта, поча, сарандоза? тоқиям дорад. якмуш 1500. бинед чӣ хушрӯ. размераш чӣ хелай бад? размеро кадоме ки метона ба размери худаш бигира, заказ тайёр карда метем, размершона гирифта духта метем шумо. заказам қабул мекунанд, размери худтона шумо мисол метавонед ки заказ кунед, ба размертон тайёр мекунанд. нарх ҳавай нарха 1500. дуюмаш чанд пул? Инай попуримона ё ҳамаш 1500 сомон, най попурмон бо духташ стойкаварадни кардан. Анаин бо фасонаш аҷоиб хушрӯ. остиношона бинед. материалошон хушрӯи чӣ намешава, рангои ришта намерава, шушта мешава. ина бинед чӣ хушрӯ. 1500 сомонӣ. ина прокатам доштай, прокатошон 300 сомон. касе дар Тоҷикистон метавона худаш омада бо аз наздик бина. ира бинед чӣ сарандозошон хушрӯ. то куҷоя 1500 яка? анамино ҳамаш заказной 1500. 1500 сомон. бинед чӣ қадар хушрӯ. инош бо моделош аҷоиб фасон. остиношона мехоҳам шумода нишон тиям. ина бинед тоза тоҷикӣ моделои миллӣ. ана ин сафед чанд пул? ана ира бинед ҳамаш нигинай. ана инаш остинош хушрӯ бо клёшам хе поёнаш. духтарако метавонед дархост кунед. мо доставка дорем ба Русия. иҷода ҳастай бо чаканои арзон. чаканошон ҳар хелай 250 300 ҳамхали нархҳо дора. ина қисми боло будагиёшон. ана баъд ҳозир бо комплектҳои арӯсиро нишон метиҳам. иношам бинед. ана ин сафед чанд пулай? ин сафед 600 сомон. 600 сомон. 800 сомон. ин сафед 850 сомон. ин сарандоз дора хатиш, инаш 1200 сомон. 1200. ин 650 буд. ин сафед сарандозш кати. ана ира бинед 1200 сомона. И вай дорад поёнашда подъюбник меган вай. обручо. обручиш кати чанд меша? обручиш 70 сомон. обручиш 70 сомон. и худаш 1200 сом. бинед чӣ хушрӯ. ҳамаш инамхе пешиш. инам размер тайёр мекунед? ина марҳамат барои арӯсако касе даки дар кор бошад. ина остиношонам хе хушрӯ. шушта мешава. материалошон беҳад материалҳои хубанд, ҳичи намешаванд. инаш чанд? ин ина иш 850 сом, иш 1200 сом. 850 вай? 850 и 1200. ана бинед инҷа. ино ҳамашон ҳамроҳи сарандозанд. 1200 850. ана вай ина ишам 850 сом сарандозш катай. ин индиски 3000 сомон. ана ин 3000 сомон. 1400. я сарандозш катай. на сарандозошон. на индискира бинед чӣ бо ҳамаш кори дастӣ. нигин. ана инам хушрӯ. ин 1400 сомон. 1400. инорам ҷудогона мефурӯшеда? и чандай? зеби гардана? зеби гардан 450 сом комплект. комплект 450. инаш чандай? иш 3000 сомон. ҳамаҷош кори дастӣ. кори дастӣ 3000 сомон. и сафедаш чӣ? сафедаш 1400 сомон сарандоз катаи. сарандозш 1400 сомон ҳамроҳи сарандоз.
Ана он ушама 1400. Ана ин 1800. Ина бине чӣ кори дастияш хушрӯ бисёр. Моделошон ҳамаш хушрӯ. Моделои чеченка доранд. Ина касоеда ки дар кор бошад. Иҷада бо ҳастанам хел фасоно. Ино чанда? 1800. Зардузия? 1800? Зардузи тоза. 1800. Бине чӣ хушрӯ. Остинош хе моделиш. Двойкая яи? Ит тройка, курта, поча, накидка. Курта, поча, накидка доштай. Иш чанда? 1000. Ям зардузи. Қафоша мумкина нишон те? Ина остинош, ана қафош 1200 сомон. Ана бо на ин сирха мебинем. И чанда? 850 сомон. И двойка я фақат. А тройка чи дорад? Тоқи? Ан, курта, поча, накидка. Инаи дарозошам поча доштай. Баъзе ҷода дарозош поча надора. Шумо метавонед комплект кунед. Тоқиёшон ҷудогона чанд пулай? 85 сомон. Ҳамин намуд, ҳамин модели фасон хоразмия. Ана ҳаст бо анаи сафеда нишон тием. И чанда? 850 сомон. Туруш кати? Бетура? Ана ин 850 сомон. Иям тройка. Курта, поча, накидка. Инам ам хе 85 сомона тоқи дора. Метавонед ки якҷоя кунед. Марҳамат. Комплект карда, харидорӣ карда метавонед. Ана ин тараф ҳам ҳами хел. Тоқиёшон ҷудогона 85 сомонӣ. Ана баъд чон бошад двойка. Тройка. Ҳамаш тройка. Чанди инош? 650 то куҷора? Анами тараф ҳамаш 650 сомонӣ будан. Тройко. Киртои дарози хушрӯ ҳамроҳи почошон ва инчунин накидкои муносиб. Атласу адраси агар хоҳед нусхош ҳастай. Хеле гуфтум ҳамашон да анамхе тоқиё ҳастай. Метавонед ки комплект карда харидорӣ кунед. Ана и зардузия яям? 850? 650. На 650. Инам тройка я? Поча дора? Курта, поча, накидка. Диде. Айн сафедам 650 сма? 450. Ай сафед? Ай сафед иси 450. Аз анаи савз 450 сомон. Ина марҳамат 450 сомон ошам тройкаян. Беҳад рангои хушрӯ. Размеротона метавонед дархост кунед ва харидорӣ намоед. Шумо да то'g'ri карда размеротона чен карда тайёр мекунанд. Бине. Тоқиёшона бине. Чӣ хушрӯ. ҳозир тоқиёи ҷудогонашонам нишон метем. Ай тараф чандиян ин қафо? Ана ин қисми болода бошад 350 сомона. Калтаян ҳамроҳи почошон тройка. Ҳамашон то боло то не нархошон ҳамаш 350 сомона. 350 сомона ҳамашон анам инҷа да. Инаёш дароза. Ай дарозоям ҳамин нарха? Дарозо, дарозошон ҳамин нарха. 350 бине. Ҳозир тоқиёшонам нишон метем. Иҷада инчунин туро ҳастай. Турошон аз чанд сма сар мешад то чанд смара? Инаи турои дубайскиян 350 сомон ё. Аҳа, турои 350 сомона. Ҳама расветкош аст. Дубайске. Гулоби, сери, зар, осмонӣ, сурх, бардои. Ё расветкошон ҳамаш аст. Ана сери аст. Аҳа, ана ин тараф 150 сомон ё ҳама турои калон 2 метр дарозиш. Аҳа. Ана бо турои арзонтар чи? Ё ҳамаш то охира 150 смая? 150 сом, на ё 100 сма, ё майдатаран. Ана турои 100 сомона ҳастай. Туро ҳастай 65 сма, 45 сма, 150 сма. Ҳозир бо дигар турошонам нишон метем.
بینید انامینانی که خوش رو 350 سومون اول 450 سومون بود. انا مرحمت انا اینو هست. اینو چند؟ 250 سومون کالونا نه؟ این طرف چه؟ نه یا همه کروگلیان. آها. یا توینم دیره 65 سومون یا 45 سومون. انا بینید 65 سومون و 45 سومون تو رو خلاصه همه یمی نرخده هسته. شما میتونید فقط انتخاب کنید. اینجا در بهت بسیار دیادم و کرونا ها نیز هست. شما همین از هم ارزون از هم قیمت چه گپ زنید؟ توقیا از 30 سومون سر میشه تو 180 سومون. مرحمت توقیا از 30 سومون تا 180 سومون نرخ گذاشتگی. یک طبق تنشون میتیم که شما هم خیلی تماشا کرده انتخاب کرده توانید. کسی که مثال میتونه خودش اومده از نزدیک یک مرتبه بینه. از نمی کانالی ما گپ زنید با ارزان میکنن از این نرخایی که حاضی پیشنهاد شدگی هسته. باری دیگر تکرار میکنم سراغ کاروان بازار کاروان شهر دوشنبه طرف پژارکا نولیوای دروازه دویم ریاد 217 هم کانتینر. ای کروناتون ای چند سمت و چند سمت؟ از 85 سومون تا 180 سومون همخه کرونا و جدیمه ها هسته. میتونید که آمده بینید. حاضی کارهای دستی را نشان میتیم. مرحمت انا ای بیرون همشون کاری دستی. نرخای اینو چنده؟ 3000 بوده. کارهای دستیشون همش 3000. چه خوش رو. اینایی هم خیلی میتوانید که درخواست کنید. انم خیر از میرتونه تیار میکنن. پوپری نیو کاری دستیان.